мақсад ин модари ту бояд бошад. Так что ҳаромхӯри дарӯи даюси шайтони даҷҷоли и факта модари исломдӯстор боше, миллатдӯстор ки мо модари Исим Шарифро дашном кард. халаб намисол гуфтам ко я Муҳаммад намефаҳмади ки худо фаҳмидиста ки бародар. ҳама ба салом алейкум, хуш омадед бародаро. аввалан саломи худам ба тамоми подписчикҳо ва баъдан ба кулли мардуми тоҷик мерасонам. бародаро, видеообращение барои як блогере ки тамоми мардуми тоҷик мешиносанд, садои умед, мақсад знаменитост, видеое ки мақсад мемонад, табаъд мекунад, видеое ки ҳамааш исломӣ, дар бораи ислом гап мезанад, мардума мақсад насиҳат мекунад. мо ягон хел видеошо гап надорем бародароне ки як ду видеош мо писанд наомад, барои мо тасмим гирифтем ки бародар як видео кунем. Як видео ҳамин садои умеда мо тамошо кардам бародаро ки мақсад бародари мо Исим Шарифова аз модар дашном кардааст. бародаро ина чӣ фаҳмем, ҳама мисол тамошо мекунем, полностью мисол гап мезанад дар бораи ислом, видеои исломӣ. ва ҳамин гуфтанем ки бародар азиз, садои умед ба ту гуфтанем ки бародар чӣ фаҳмем ки ту мақсад дар бораи ислом полностью гап мезанӣ, видеои исломӣ мемонӣ, мақсад қориҳои ҷамъ мекунӣ, пешат узун мегузаронӣ, пешат як дафтар мондагӣ намехта, мақсад ягон хонандаи мактаб агар дафтаре ки то мактаб тамом кардан агар ҳамн дафтара бинависа пур намешад, мақсад воима ина кард. мақсад чӣ фаҳмем ки бародарҷон ту гирифтӣ модари Исим Шарифро дашном кардӣ. ту иҷоза намекашӣ бародар. ин ҳамин модари Исим Шариф ту ягон хел мақсад гандагӣ накард, ягон хел гап назад. мақсад Муҳаммад Шариф агар ягон хел ту ягон гап зада боша, ягон хел видео карда боша, агар ту мақсад худи Исим Шариф агар ягон чӣ мегуфтӣ, ман ягон гап намезанам, ягон хел видео намекардам. ман мақсад ягон хел дахлам надошт, ягон хел ман чӣ гум тахтам намерасид, ягон хел чӣ надошт. яки ту модари ин ҳақора кардӣ, модари тоҷик ҳақора кардӣ ки вай модари тоҷик ту ягон хел гуноҳ накардааст. бача модари тоҷик мақсад ин модари ту бояд бошад, модари Муҳаммад бояд бо модари ту бошад, модари ту модари вай шава бояд. на ин ки мақсад мисол ту агар одами исломдӯстор бошӣ, миллатдӯстор бошӣ, ин бародарро ту дашном намекардӣ. бо хеси бародар мисол як видео дига кардӣ ки мақсад 4 та фоидаи сухе гап дидӣ. чӣ фаҳми бародар ки мақсад ту духтур ё ки мулло, ман намефаҳмам бародар. бо баъд ямоқа кор кардан хести модари тоҷика дашном кардӣ бародар. ба чӣ хеле мо ту бовар кунем ки мақсад ту дар бораи ислом полностью гап мезанӣ, гапҳои ту ҳамаш ҳақ. ту мақсад ҳамаи ҳамин чиза медонӣ бародар, не ки бо гирифтӣ дашном кардӣ, бо номи худат мақсад овози худат хатиндӣ, овозата дига хе кардӣ, овози ғафз кардӣ ё ки чӣ кардӣ, мақсад абрабат кардӣ, дашном кардӣ, не ки ин бародари мо Муҳаммад расширават кард, ҳамон мақсад фаҳмид ки овози ту будааст. ту дар видео кард бародар, ту гуфтӣ ки не, ин мо набудем, баъдан чанд вақт гузашт, бо ту гуфтӣ ки бале бародаро, ин видео мо кардагӣ будем, ха мо мақсад хатоӣ кардем. яки ту аз Муҳаммад бахшиш напурсидӣ. ҳолон ки ту мақсад модариро дашном кардӣ, модари ту ягон хел гуноҳ накардааст, ту модараш дашном кардӣ, не ки бахшиш напурсидӣ, бояд ки ту мақсад бахшиш мепурсидӣ. баъдан бародаро, подписчикои ҳамин канали садои умед бародаро бори дигар бахшиш метарабам ки агар ягон хел гапи хато гуфтагӣ бошам, садои умед бародар, ман туи ягон хел дашном наметиҳам, ягон хел, барое ки мо иншоалло мақсад мусулмон ҳастем бародар, мегӯем ки алҳамдулилло мусулмонем. ин хел намекунем ки мақсад видео карда ё ки ягон хел овоза дигар карда дашном кунем. не, агар ту мусулмон бошӣ, худотарс бошӣ, бояд ин корро намекардӣ. ладна мисол ту кардӣ, амона мисол овози худата не, дига овози худатиам не дашном кардӣ, ладна мисол Муҳаммад натавонистан мақсад расшифроват карда натавонист, ҳама овози тура гӯш накард, надонист ки ин ки дашном кард. яки ту аз худо натарсидӣ, ту ки мақсад бародар аз бораи ислом гап мезанӣ, ту значит бисёр медонӣ, мо бисёр медонӣ. мақсад ман видеото тамошо мекунам, ҳамун рӯи гапат маълуме ки ту хела бисёр медонӣ, на он ки мақсад каматун, ту нормально, ту бисёр медонӣ, яки получается ту мисол гирифтӣ, ҳама дашном кардӣ, дига овоз мондӣ, халабна мисол гуфтам ко я Муҳаммад намефаҳмади ки худо фаҳмидиста ки бародар.
تو اگه خود تاس میشدی این که نمیکردی برادر بار دیگه برادر شما پیشگوی صدای امید برادرها از شما یک بار دیگه عذرخواهی میکنم که اگر اونجا خطازی باشم و برادری که ما این حال و بعدا تماشا میکنید حتما لایک کنید برادرها که مقصد لایک کنید که این ویدیو پخش شود و تو همین برادر ما صدای امید رفته رسد خیلی یک مقصد گم چل ودم неприятно که مقصد مادر داشتم میکنم وقتی که مثال مادر یک کسی داشتم میکنم من حتی مثال تو روزی داشتم کارگی مادر یکی من بار کنم خیلی دلم او میشده مقصد مادر چی داشتم میکنی که مقصد مادر یا توجیه مادر همه ما برادرها همین علی سونا بوده که مقصد مادر یک کسی داشتم نکنی برادر چی گویی کرد یکم که وای کرد اما خودش گپ زنید حتی مثلا همین صدای امید باید اما خیلی گپای شروع میزنی تو باید همین محمد مقصد اول داشتم نمیکردی وقتی که داشتم کردی با بعدا مثلا با بگردن هم گرفتی باید تو همین خیلی گپای اسلامی ختم کردی که باید همین مقصد محمد شرم میکرد که ویدیو کنه درباره تو یک تو نکردی برای چی تو نکردی برادر تو میتونی که مثلا گپای شروع زده اسلامی گپ زده همین محمد مثلا مقصد полностью جوابش گرانی که مقصد و دیگه تو ویدیو نکنم مقصد که گپای توری زنی مقصد نمیدونم تو میتونستی این کار کردی که نکردی برای چی نکردی اور دیگه برادرها هم سلام علیکم همین ویدیو حتما دستگیر کنید پدیلیس کنید برادرها که تو همین صدای امید رفته رسد برادرها محمد بار دیگه برادر